ассалому алайкум дӯстони азиз, як хабари фаврӣ ва муҳим ба дасти мо афтод ва хоҳишмандем то охир гӯш кунед. Вазорати корҳои хориҷа аз шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон хоҳишманд аст ки аз ҳама гуна сафар ба ҷумҳурии Қирғизистон ва ё убури транзитӣ ба кишварҳои дигар тариқи қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон худдорӣ намоянд. Вазорат аз шаҳрвандоне ки ба ҳамлу нақли мусофирон ва бор тавассути ҳамаи навъҳои нақлиёт машғуланд, хоҳиш кардааст ки аз қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон истифода накунанд ва масирҳои дигарро тавассути кишварҳои сеюм ба кор баранд. Гуфта мешавад ки дар сурати поймол шудани ҳуқуқ ё зоҳир гардидани муносибати ғаразнок нисбат ба шаҳрвандони мо дар қаламрави ҷумҳурии Қирғизистон, шаҳрвандони мо метавонанд ба сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Бишкек аз рӯи хатти алоқаи доимии рақамҳои +996 500 442 211 ва +996 312 511 637 муроҷиат кунанд. тафсилоти ин хабарро мо баъдан дар канали худ ҷой мекунем ва аз шумо хоҳиш мекунем ки моро пайгирӣ намоед ва ба канали мо обуна шавед.